4 سال پیش هیئت ایجادی برنامه فوتبال تاجیک به شهر باستانی پنجکن تشریف آورده بودیم و آن زمان ما یک برنامه را عاید وضع فعلی فوتبال در این شهر تهیه کردیم و بیاید یک لحظه ببینیم که ما در آخری آن برنامه چگونه خلاصه گیری کردیم. سفر ما در شهر پنجکن به آخر رسید و آخرین جایی که ما توقف کردیم این هیکل استاد لایق شیرعلی بود که از آن هم دیدن کردیم. ما از این سفر دریافتیم که در پنجکن اصولا همه چیز هست. تاریخی بیش از 5500 ساله، معرفت بلند، تمدن خاصه، شهر آباد، به ویژه بعد از دوران صاحب استقلالی پنجکن کاملا سیمای خود را دیگر کرده است. مرکزهای معموری و معیشی، بیناهای بلند آشیانه، چهره‌های خرسند، ساحات مختلفی رشد کرده، شخصیت‌های معتبر و سرشناس، ابو عبدالله رودکی، استاد ارون کوهزاد، سوربان، لایق شیرعلی، خاصیت زرافشانی، افضلشو شادیف، نگینه امانقلوه. خلاص پنجکن همه چیز را دارد بجز از فوتبال. اینک با گذشت 4 سال ما دیگر باره به پنجکن آمدیم تا ببینیم که در این دوره فوتبال در پنجکن چگونه تغییر یافته است. نخستین تغییراتی که ما در اینجا دیدیم این از زرافشان به سرازم تبدیل یافتنی نام دسته شهر پنجکن بود. نگاه نکرده به آنه که دسته زرافشان سالیان دراز با این نام در لیگه های مختلف تاجیکستان برآمد کرده است، رهبریت شهر البته با رضایت ستاد مربیان، بازیگران و اهل جمعیتچگی شهر اسم دسته را تغییر دادند و این البته سبب‌های خود را دارد، زیرا سرازم تاریخی 5500 ساله داشته بازگویی تاریخ قدیمی مردم تاجیک است. боиси хушнудист ки дастаи футболи панҷакин номи саразро ба худ гирифтааст. ин бесабаб нест. сабаб дар он аст ки сараз аз соли 2010 ҷаҳонӣ гашт. яке аз созмонҳои бонуфузи юнеско саразро ҳамчун яке аз аввалин шаҳрҳои аввали осиё шинохт пазируфт ва ин боиси ифтихори ҳар як шаҳрвани тоҷикистон мебошад. аз ин рӯз мо ба командае ки номи саразро дорад ҳамеша мухлисӣ мекунем, пурбориҳо хоҳиш мекунем ки номи саразро боз ҳам болотар биранд. пешниҳоди раиси шаҳр ҳама розӣ шуд. баъд саразм ки як ваи бай буд, қадимтарин буд, таърихӣ буд, мондан аз ҳамин саразм шуд. сараз таърихи кӯҳан дорад, барои ҳамин мо розӣ шудем ки дастаро номашро сараз кунем. муҳим он аст ки даста саразм ном дорад ё зарафшон. муҳим он аст ки мо дар қуллаҳои баланд дар лигаҳои болотар бозӣ кунем. иваз гаштани номи даста то гӯӣ бозигаронро рӯҳияи дигар бахшид ки айни ҳол дар 10 бозӣ гузаронида дар лигаи дуюми чемпионати тоҷикистон саразм ягон бох надошта дар мавқеи аввал қарор дорад. аммо ин ҳам иктифои пешрафтҳои даста нест. чанде пеш саразм барандаи ҷоми раиси вилояти суғд гашт. баъде ки дастаи саразм карданд натиҷаҳо бисёр хуб шудааст. мо ҷои якумам, ҷои сеюмам гирифтем, ҷои дуюмам гирифтем, як бор ҷои чорумам гирифтем. мана ҳамин сол ҷои якума гирифтем. аз 10 бозии чемпионат мо 10 та ғалаба кардем. бо ҷоми вилоята мо гирифтем. дусе бозӣ кардем, мо ҷоми вилоята гирифтем. инҷо усулан ҳама бачаҳои маҳаллӣ бозӣ мекунанд ба истиснои 1 ё 2 нафар ки аз мастчоҳ даъват шудаанд.
همش بچه محله هستند هم یک دو بازیگر همین مسچوی ناو گرفتگی و هم وای خودم وای تاجیکستانی ما وای کار نمیتونیم که لیگانه بازیگر هم به زرافشون گیم завқу заҳмати як футболро доранд гушнагии футболро доранд ки мехоҳанд бо футбол машғул шаванд бо ҳамин танқисиҳо нигоҳ накарда онҳо мехоҳанд ки футбол бозӣ кунанд ба варзиш машғул кунанд ва чизи солимиро чихел ки мегӯянд варзиш ва солимӣ якдигар пайванд ҳастанд варзиш ин як беварзиш намешавад барои саломатӣ мо ҳаминро бо ҳамин саломатиётон хуб мешавад бачаҳо бетон машқ кунем ха мана виез мерем дигар шаҳр мерем гуфта ҳаминоя рости гап ҳамихе карда мана бо устодам мо дастара бурда истода дар ҷои аввал истодаам бояд гуфт дастаи саразм ки ҳамагӣ чанде пеш зарафшон ном дошт бо исмҳои дигар дар чемпионати иттиҳод низ баромад мекард ва як ида аз футболбозони саршинос обхӯрдаи ҳамин мактаби футболианд. футбол ман панҷакин ба таърихи дурмадароз дорад. Агар ҳам ту хотир бибёрем мегӯянд аз солҳои 30 ҳамихе сар шуда омадааст. бисёр ҳамон вақтам ба футболистои зур будам панҷакин ба монанди Мирбобо Атоев, Али Ҷураевич, Файзулло Ҳоҷиев, бародаро Пономарёвҳо, баъд Ҳусайинов, Мукаммалов, Додо Ҳасанов ҳамихе бозигарои зур бозӣ мекарданд. давраи монам ба вақте ки бозӣ мекардем командаи мо Зарафшон бисёр мусобиқаҳо иштирок мекард. мусобиқаҳои лиги олӣ, чемпионати вилоят бозӣ кардем. ду маротиба мусобиқаҳои дӯстии халқҳои собиқ шӯравӣ бозӣ кардем. матч дружба народов СССР, шаҳри Одесса, баъд шаҳри Симферополь бачаҳо нағз бозӣ мекарданд. мана ҳолам мана нағз мана пешравӣ ҳаст. мана командаи Зарафшон номдор команда лиги олии чемпионати Тоҷикистон бозӣ кард. мана ҳозир бисёр нағз бозикарост. команда тайёр ҳозир барои бозӣ кардани лиги якуми чемпионати Тоҷикистон ба бачаҳо аллакай якдигар фаҳмӣ ҳаст. дуруни майдон ба комбинатсионда бозӣ мекунанд. инҷа ба албатта гуфтанам дар кор ки мана мураббиёни ино Ҷамшед Баҳронов, баъд Камолиддин Ҷурабоев бисёр меҳнат мекунанд барои ҳамин рушди футбол. ино тамоми қувваи худашонро сарф карданд. бинобар ҳамин мана мехел ҳозир натиҷа ки аз 10 бозӣ ягонта бой надодем, фақат ғалабаҳо ба даст овардан. ҳамин хел орзу дорем ки дар лиги якумам низ баромад карда ғалабаҳо ба даст биёранд. инҷа албатта гуфтанам дар кор ки раиси шаҳр низ бисёр мухлис ҳастанд. бачаҳои ҳаматарафа дастгирӣ мекунанд. бинобар ҳамин бачаҳоям бисёр кӯшиш карда нағз баромад карда истоданд. ба гуфти мураббиёни даста дар қиёс ба солҳои пешин дастгирӣ аз ҷониби мақомоти маҳаллӣ хело зиёд гаштааст. агарчи то ҳанӯз ҳам онҳо бидуни маош ва танҳо дар чаҳорчӯби садоқат ба футбол кори худро идома медиҳанд. мураббиёро бо маош таъмин мекунанд. мураббиё маош нагирифтем ягон бор барои мо ин маош ин дуюм дараҷа мо ба якум мо гам маош мо просто ҳамин обу авқот манин ҷои хоб манин аслан ҳам хӯроки ҷои хобу мошинаша таъмин кунанд мо рафта мебинем фарқаш не роки роша. ман ҳамин 24 сол ин ҷониб кор карда истодагам. ягон бор ягон маош гуфтани гап ҳаст легионерое ки аз дигар давлатҳо мебиёнд ё масалан аз тарафҳои душанбе бозингарои беҳтарин меомада ҳамоно ба маош медоданд. аммо бо то ҳозир маош нест. хай мумкин аст. рости гап ман ҷавон ҳастам. мана соли 6 мешад ки кор карда истодам бо устодам. ин чиз ҳаст мо маош намегирем. мо маош мегирем аз тарафи мактаби варзишие ки мо дарс медиҳем кӯдаконро. аз ҳамон ҷиҳат мо олиг мегирем. проблемаҳои молиявӣ ҳастанд, лекин аз солҳои пеш камтар хуб шуда истодааст, пешрафта истодааст. ҳозир чизи осон, чизи аз ҳама гирем сару либос мо бо проблема буд. аз
пештара сар кунем агар ҳозир ин чизозо нест бо дастгирии мақомоту иҷроии ҳокимияти шаҳри Панҷакент ёрдам шудааст дастгирӣ шудааст даста натиҷаҳои нағз нишон додааст дар лигаи ду дар ҷоми раиси вилоятро мо мана созавор шудем 20 рӯз пеш. раҳимҷон раҷабов ки чаҳорчӯбаи Саразмро муҳофизат мекунад дар 10 бозӣ ҳамагӣ 3 гол сар додааст, аммо онро муваффақияти инфиродии худ намедонад. ин хизмати муҳофизатгарон аст, хизмати команда аст, хизмати мураббиён аст ки ман дар ин 10 бозие ки иштирок кардам 3 нафар гол, 3 дуна гол хӯрдам. ин аз кадом дастаҳо буд ин 3 голи сар додад? голи аввалин аз дастаи Спитамен, дуввумин аз Суғдиён ва сеюмин аз Рӯмон ки шуд 3 гол. бояд гуфт нишонзанҳои беҳтарини лигаи дуюм низ бозингарони Саразманд. даста бошад ғалабаҳои худро бо усули ба худ хос ҷашн мегирад. ман бозингар ҳомидов раҳматҷон дорем, рақами 6 10 гол дорад дар лигаи ду дар 10 бозӣ. дуюм бозингари бомбардиро мо ин Усмонов Хайём 8 гол дорад. Шаҳзоҷон дорем аз Масчоҳ 3 нафар дорем. ҳамун яктошон Нурматов Шаҳзод ба дастаҳои Парвоз бозикардагӣ, дар дастаҳои Ғӯлакандоз манаҳо мо ба бозӣ кардост 8 гол дорад. инҳо нишонзанҳои беҳтарини лигаи дуюм аст. лигаи дуюм ҳастанд. ҳамин чизо ҳаст. мо бо кӯшиш мекунем мураббиё аз худомо ки як буран хонаи мо ё хонаи мураббӣ ба ҷамъ мешем, як ош мекунем. рости гап ҳамин хекати мотиватсия дода бачаҳои мо дар ҳамин бозиҳо ғалаба овардосем. дар Панҷакент ҳам ҳаводор ва мухлисони футбол кам нестанд, аммо бо иллатҳои гуногун онҳо на ҳама вақт ба варзишгоҳ меоянд. дастаҳо ба бозӣ намеоянд. мисоли оддӣ чанд рӯз пеш инҷо бояд бозии бисёрам ҷолибу диданӣ бо иштироки дастаҳои Саразм ва Масчоҳ мешуд. Масчоҳ ки яке аз дастаҳои пурқувват аст, ба меҳмонӣ мо наомад ва боз ҳам мухлисон аз ин бозии хуб маҳрум шуданд. бале мухлисон аллакай 200-300 нафар дар назди варзишгоҳ ҷамъ омада буданд. мо дар тамоми саҳифаҳои иҷтимоии худ бозиро тарғиб кардем, реклама кардем, вале боз ҳам мухлисон омаданду даста наомад. як нуқтаро бояд тазаккур дод ки ташкили баргузории чемпионати Тоҷикистон байни дастаҳои лигаи дуюм аз рӯи тартиби Федератсияи футболи Тоҷикистон ин ба зиммаи хуб ба минтақаҳо водор карда шудааст ва ташкили баргузорӣ бевоситаи мусобиқае ки дастаи Саразм Панҷакент ширкат меварзад, ин аз ҷониби Федератсияи футболи вилояти Суғд ташкил баргузор гардонида мешавад ва албатта Федератсияи футболи Тоҷикистон чун ниҳоди идоракунандаи футбол тамоми ба тибқи имкониятҳои мавҷуда ҳам дастаҳои лигаи олӣ, ҳам дастаҳои лигаи дуюм, якум ва дастаҳои лигаи олиро дастгирӣ менамояд ва дар ҳолати масалан мушкилот агар бевосита агар кадом мушкилӣ ба федератсия муроҷиат намоянд, ҳам Федератсияи футболи Тоҷикистон ва ҳам Лигаи футболи Тоҷикистон албатта барои ҷиҳати рушду инкишоф ва ҷиҳати дастгирии даста мусоидат менамоянд. Хуб, дар бозиҳои шумо мухлисо зиёд меоянд? меоянд баъзе вақт сабаби наомадан 2000-3000 одам мебиёд. баъзе вақт сабаби наомаданашон ҳамин ки вай дастаҳое ки аз тарафи хуҷанд намебиён ваё намедонам чӣ сабаб дорад ё намедонам айби ки инҷа чӣ намебиён бо сабабҳои ахел вай барои ки рафту биёи роҳгиро ҳамин чизо ваё ба вазнӣ меафтад. дар майдони худ бозӣ мекунем, мухлисо хеле зиёд ҳастанд ва дастгирии онҳо бениҳоят моро хушҳол менамояд. варзишгоҳи марказии шаҳри Панҷакент ки дар чаҳорчӯби сиёсатҳои варзишпарваронаи сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бунёд ёфтааст,
яке аз беҳтарин варзишгоҳҳои тоҷикистон маҳсуб меёбад. чаманзори майдон бошад дар ҳолати хеле хуб қарор дорад ва ҳайф аст ки бо чунин шароит саразм дар лигаҳои болоӣ бозӣ накунад. ман фикр мекунам ки ҳамин панҷакент ки яке аз шаҳрҳои бостонии тоҷикистон аст, яке аз шаҳрҳои бисёр муҳташам тоҷикистон аст ва ҳама чиз дар он ҷо ҳаст ва истеъдодҳои хуб ҳам дорад. албатта дастае бояд дошта бошад ки дар лигаҳои бартари футбол иштирок кунанд. бибинед ки мо чанд сол пеш ҳам омада будем, аммо агар ҳамон сола ба имсол агар қиёс кунем, аллакай мебинем ки дар ин ҷо пешравиҳо хеле зиёд ҳастанд ва ба ҳамин самт ба ҳамин минвол идома кунад. бибинед ки чӣ қадар варзишгоҳи хуб замонавӣ ҳаст, даста аллакай арзи вуҷуд дорад ва бибинед ки боз чӣ қадар номи зебои, номи таърихӣ эҳё гардонидан, номи саразм. ва ман бовари комил дорам ки ин даста рӯзе сухани худро дар футбол мегӯяд ва ман боварӣ дорам ки ҳам аз лиҳози ҳам мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ дар шаҳри панҷакент ва ба ғайр аз ин дигар мардон ширкатҳое ки дар инҷа фаъолият мекунанд ва дигар шахсони тавонманд дар якҷоягӣ ин намуди зебои варзишро дар шаҳри бостонии тоҷикон эҳё мегардонанд ва албатта рӯзе мешавад ки мо мебинем дастаи саразми панҷакент дар лига 1 ва ҳамтар дар лигаҳои болоӣ баромад мекунад. албатта бо чунин муваффақиятҳо саразмро лигаи якум дар пеш аст ва маълум аст ки он ҷо масъулият дигар асту талабот ҳам ва бо гумони ғолиб ҳам ситоди мураббиён ва ҳам бозингарон барои иҷрои ин масъулият омодаанд. бемақсад ба фикри ман натиҷа намешавад, бемақсад бачаҳо ба бозиҳо бозӣ садфоиза намекунанд. мо ҳаминро гуфтосем ки якум лига хуброем, дар он ҷо дига алхел дастгирӣ дига хел аз тарафи федератсияи футболи тоҷикистон масъулиятҳо мебиён мебинанд, футболро пеш мебарданд. аз ҳамин умеду чӣ гӯем як боварӣ мо мураббиё мотиватсия метем бачаҳо ба ки ма бозӣ кунам. аз ҷониби мақомот ҳам албатта дастгириҳо боз дигар мешаванд. дастгириҳо дигар мешавад. ҳозир дастгирӣ карда истодаанд, но гуфтем ки миқдори кам. агар зиёд кунам бачаҳо бо хубтар бозӣ мекунанд. мо мураббиҳо аз ҳамин майдон рости гап намебуроем. бо тамрину бо машқу бо дилгармӣ кор мекунем ва медонем ки натиҷаҳои хуб меояд. муҳим он аст ки мо дар лига якум бароем. орзуи мо ҳамин аст. айни замон дар шаҳри панҷакент футбол ва футболи хурд хеле тараққӣ карда истодааст. аз солҳои пешина дида нисбат ба солҳои пешина ҳамин сол хеле варзишгарои мо, футболистои мо хеле ҳамин сол натиҷаҳои хуб нишон доданд ки ҷоми раиси вилоятро гирифтанд ва дар якум тури футбол сазовори ҷои аввал шуданд. акун дар оянда дар дуюм тури футбол ба кӯшиш мекунем ки дар вилоят дар лигаи 1 ҷои якумро гиранду ба лигаи 1 ҷумҳуриявӣ сазовор шаванд. бо назардошти он чӣ ки мо ин ҷо дидему ба шумо нишон додем, хулоса кардан мумкин аст ки дар рушди футболи панҷакент шӯълаи умедӣ пайдо шудааст ва бошад ки ин шӯъла ба аланга табдил ёбад ва мо саразмро дар лигаҳои болоии чемпионати тоҷикистон бинем. ва умедворкунанда он аст ки дар мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри панҷакент барои дастгирии саразм ва рушди футбол ҳамаҷониба омодаанд.